расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни шашум рақами рейтинг Арнолд Аллен бо рекорди 19-3 ва даҳум рақами рейтинг Гига Чикадзе бо рекорди 15-3 рӯзи 27 июл дар турнири UFC 304. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки ба наздикӣ ӯ аз Хабиб ва Конор дида машҳуртар мешавад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунем ки ман аллакай яке аз қиматтарин варзигарон дар ҷаҳонам. платформаҳои ман рӯз аз рӯз калон шуда истодаанд ва ба наздикӣ ман аз Хабиб ва Конор дида машҳуртар мешавам. Хабиб дер боз шуд ки аз варзиш рафтааст ва номи ӯро дар ягон ҷо намешунавӣ. Конор бошад каме дар забони одамон ҳаст ва ин ҳам аз сабабе ки ӯ дар филмҳо нақш бозида истодааст. Конор ҳозир ҳамчун ҷангвар тамоман сифр аст, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, дар ҳақиқат бояд гуфт ки Топурия баъди чемпион шуданаш хело машҳур шуд ва рӯз аз рӯз машҳуртар шуда истодааст, аммо ҳоло ӯро бо Хабиб ва Конор баробар карда намешавад. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра бо Магомед Анкалаев ҷангидан намехоҳад ва сабабашро гуфт. Анкалаев тирамоҳӣ ҷангидан мехоҳад ва ман то тирамоҳ ин муҳорибаро интизор шудан намехоҳам. ман барвақттар ҷангидан мехоҳам ва бо эҳтимоли калон рақиби навбатии ман Ирҷи Прохаска мешавад. ана Анкалаев бошад, пас маҷбур мешавад ки интизор шавад. Прохаска рақиби навбатӣ аст, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Алекс Перейра Ирҷи Прохаскаро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. аммо Прохаска дар муҳориба зидди Александр Ракич ғалабаи дурахшон ба даст оварда ба чемпион визов дод ва акнун чӣ гуна ки мебинем чемпион Алекс Перейра барои реванш розӣ аст. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарльз Оливейра дар муҳорибаи Конор Макгрегор зидди Майкл Чендлер ҷангвари эҳтиётӣ шуда метавонад. ма ба UFC хабар додам ки омодаем дар ин муҳориба ҷангвари эҳтиётӣ шавам, агар ки то он вақт онҳо ба ман рақиб ёфта натавонанд. ягона шарти ман ҳамин буд ки агар ман бо Конор ба муҳориба баром, пас мехостам ки бо дигар шартҳо баром. роҳбарони ташкилот аз ман пурсиданд ки оё ту тайёр ҳастӣ ки дар муҳорибаи Конор зидди Чендлер ҷангвари эҳтиётӣ шавӣ? ва ман бале гуфтам. ман гуфтам ки баҳри муҳорибаҳои калон омодаем ки ба вазни дигар баром, лекин бисёриҳо маро нодуруст фаҳмиданд ва фикр карданд ки ман аз вазни сабук рафтан мехоҳам, аммо ин гуна нест. ман 100% дар фикри соҳиб шудани камарбанди вазни сабукам, лекин омодаем ки дар вазни нимёна муҳорибаи калон гузаронам, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, ҷангвари эҳтиётӣ барои чиз ҳозир мефаҳмонем. масалан рафту агар Конор ё ин ки Майкл Чендлер ба муҳориба баромада натавонанд, пас ба ҷои онҳо ҷангвари эҳтиётӣ ба муҳориба мебарояд ва агар ки ҷангвари эҳтиётӣ Чарльз Оливейра шавад, пас ӯ ба муҳориба мебарояд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.